безор медонӣ ҳатто як самбуса передачкат намекунад. ма ирӯзо ку чӣ қадар дӯстоиро мебинем ки бечоро дар спецприём хованд бародари азиз нигоҳ кунед. ҳеҷ омад тавсиятон метам шерои аллоҳ мерен ҳиҷомат зан марда фарқаш нест бародаро бепул ҳиҷоматон мекунанд дар ҳақ анаи бародартон дуо мекунед ва бародарон هزار رحمت به پدر مادر که را تولد کردن تربیت کردن برای چه تو سخنان چه تو بچه دانا یاشی به همه یاشی دقت دانا هر روز من دعوت مادر یعنی بگیم که این محمد این بسیار رقت ملت چرا همین بسیار رقت ملت آفرینش که بیشتر پر نمیشه هزار آمد نیکی ده همین دین همین دین مستحکمی دین و دارد روش خان تا بزن وقت میکنیم که ایو چیز داری ما همین دینی جوانای مستقل اما وقت ассалому алайкум шерои нар чӣ хелен созакин хубакин худованд соз бошен тинҷ бошен то есть апаву хоҳаро созакин хубакин ҳамин вақте ки намегӯм уже сраза менависонанд ки чӣ ба намегӯӣ худованд соз бошен тинҷ бошен бародарои азиз хоҳаракҳои муҳтарам аз ҳар яктат хоҳиш мекунам навора паҳн кунен навора лайк монен ва комментария бинависонен ва баъдан якда сухан гуфтанӣ дорам бародарои азиз бародаро ҳамин бисёр яктат роҳӣ мекунен мара ҳамин баъзе да роҳӣ мекунен барои чӣ шидаи кор чӣ байи хеле шидаи чӣ миллатан причём иҷа миллат биданаш причём ки биданаш ман на ба миллатш кор дорам на ба як чизи дигараш кор дорам на ба ягон рафтори дигаршон барои медонам ки аксариятат занг мезанен гап мегирен ҳозир ку номардо ба дараҷаи бисёр шидан номардо ба дараҷаи бисёр шидан ки даҳан воз мекунем худои накунаву накуна як гапат хато биравад всё запсат кардан тамом то бигӣ мекунӣ ки овоза дар ким куҷо меоя овозат не линга дар ким куҷо меоя барои ҳамин қадар кадомит ки мепурсӣ ки кияи чияи барои чӣ шидагияй барои ман дар кор нест муҳим ма яъне ки мехоҳам ки чиста мнени хидма чиста чахчахи хидма кунам бибиром бирам бародарои азиз хоҳаракҳои муҳтарам ба хотири ин гапҳоро гуфтам ки аллоҳ шоҳидай ман на хидма зур мегирам на ягон кибр дорам дар дилам на ягон чиз дорам дар дилам просто номардо бисёр шидагиянд 6 секунда мефурӯшанад ба худо қасам барои ҳам қадар ҳамчун бародар мегум тон бародарои азиз инами қадбақаде ки мегиранд инами корое ки мекунанд видеоро аз пеш диден шумо ҳамин чизо дар кор нест бародарои азиз агар бародарои узбекзабонам бифаҳманд ҳастан бародарое ки мефаҳманд бародарои тоҷикам бародарои куллан бародарои мусалмон нигоҳ куненда бародаро аллоҳ шоҳид аст ҳар коре ки мекунем ҳар мусибате ки ба сарат меояд падар модарат азоб мекаша ва худат азоб мекашӣ зан фарзанд фикрта мекуна ва аллоҳ қасам мегӯм эй шермардо ҳамин ку неми дӯсте ки дар бартай ку дӯсте ки дар барат бахшиш зангам задан инами дӯсте ки дар бартай безорай айта безор медонӣ ҳатто як самбуса передачкат намекунад ма ирӯзо ку чӣ қадар дӯстоиро мебинам ки бечоро дар спецприём хованд 500 рублшон мепурсанд роҳишон намекунанд барои ҳамқа инҷара кор бифармонед даъво накунед бародаро умуман даъво накунед вақте документон мепурсанд пешниҳодшон кунед марҳамат бигӯед ина вақте ки надорен документ бародари азиз як кӯшиш кунед ки як сухани хуб қатӣ
як сухани хуб қади гап занед дагаварӣ сакнед бибуроен барен айпай корубортон бародарҷоно аллоҳ шоҳидай бо мегӯм ки дил ягон кас ба шумо намесӯзад дил ягон на рафиқ ҳози хеши таборат хеши табортай душмантай кӣ надора кӣ нестам хелем кӣ нестам хелем худои накнаву накна як пешравӣ кардагӣ хеши табора душманит мекунанд хеши табора авлода душманит мекунанд барои ҳамқаш шермардо ман ҳамчун бародар мегӯтон муҳим барои ман ки бидани чӣ бидани ино нестай муҳим барои ман ин астае ки ман ҳамин навора кунам бубуром ҳамин ду бародаре ки ҳастам бечораҳо ҳамин рафгӯм ки бародарҷоно ҳамин корро дар кор нест шерои нар ҳоли шумо мегӯед ти хитам боша ҳамин хел мақсад хаб мекунем исти ман ҳар як корҳои да хаб мекунам ҳар як корҳоиро шумо ҳамеҷи қим мегзарам ки агар шумо манимана дар ҷои ман бошен ку хеле одама ку мекушен одама ҳуй наметен ба хотире ки сабр як чизе ҳастае ки эрон гузашта аҷрша мебинем чӣ хел аҷрш ба ту меояд фаҳмидем бародарҷоно барои ҳам қадар калатуна кор бифармонед ба бӯи ягон дӯсту душманат наша имена ба бӯи рафиқот наша меғалти бародар ҳози кам дар камае ки бародар мега рафиқ мега каме дар камай проблема дар сар зад чӯ биррафт намедонад барои ҳамқа бародарҷоно вибр дар дасти шумоае гӯшм кунед гӯшм накунед ягон гапто надорам худоҳофиз худо нигаҳбонтон боша агар дастакотон дард накуна лайк шумонед манен ихтон абунасине ки агар дастакотон дард куна вазмин боша ҳеҷ корши накунед бародаро худоҳофиз худо нигаҳбонтон